Додарҷон Умаров иштирокчии ҷанги бузурги ватанӣ ва дарозумртарин сокини ноҳияи Вахш мебошад, ки санаи 11 май синаш ба 115 сол мерасад. бобои Додарҷон Умаров истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти Кирови ноҳияи Вахш мебошад. ӯ соли 1900 дар ноҳияи Темурмалик чашм ба олами ҳастӣ кушодааст. ӯ пастиву баландиҳои ҷанги дуюми ҷаҳонро аз сар гузаронидаасту баҳри ҳимояи ватан мубориза бурдааст. моҳи январи соли 1943 комиссарияти ноҳияи Кӯлоб ӯро ба фронт даъват менамояд. дар он вақт ки 43 сол дошт, бо иродаи мустаҳками ҳисси ватандорӣ ба майдони ҷанг меравад. аввал дар ҳайати полки тирандозии эҳтиётии касби миномётчии милаш 82 мм-ро аз худ намуда, баъд дар ҳайати полки 12-уми гвардияи тирандозӣ равон карда шуд. ин марди шуҷои ватан дар бисёр муҳорибаҳо ба зидди ҳукумати гитлерӣ ҷангидаасту бо ордену медалҳо аз тарафи ҳукумати шӯравӣ мушарраф гардонида шудааст. бобои Додарҷон баъд аз 7 сол ба ватан баргашта барои обод намудани диёри худ ва барқарор кардани иқтисодиёти заифгаштаи ҳукумати шӯравӣ саҳми хешро гузоштааст. ҳамакнун ӯ даврони пирӣ меронаду шукргузорӣ аз тинҷиву оромии ватанамон мекунад. Худойбердӣ Қиличов писари хоҳараш мегӯяд, ки тӯли 22 сол аст, ки ман тағои худро нигоҳубин мекунам. ҳоло ягона воситаи дилхушии бобои Додарҷон бозӣ бо капкаш мебошад. масъулони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Вахш мегӯянд, ки дар арафаи идҳо ба ин мӯйсафеди дарозумр тӯҳфаҳои моливу пулӣ сари вақт расонда мешавад. иззату ҳурмат намудани чунин фард вазифаи ҳар як шаҳрванд мебошад. ин мардони шуҷои ватан дар гузашта ҷони худро дариғ надошта баҳри тинҷию оромии кишвари худ талош варзидааст, то мардум озоду осуда безияд.